наврӯз аз муҳимтарин ҷашни миллӣ ва қадимаи мардуми тоҷик маҳсуб меёбад, ки тӯли ҳазорсолаҳост бо шукӯҳи хоса таҷлил мегардад. наврӯзи хуҷастапай бо риояи расму оинҳои миллӣ дар чанде аз қисмҳои низомии ҳудуди вилояти Суғд таҷлил гардиданд. кулли ҳайати шахсӣ ва афсарону сарбозон бо фараҳу шодӣ дар фазои сулҳу субот ва оромии кишвар наврӯзро истиқбол гирифтанд. расму оин ва суннатҳои наврӯзӣ дар вуҷуди хеш падидаҳои барҷастии инсонгароӣ ва маънавиёти баландро ҷой доданд, ки шинохти ҳақиқати онҳо ба худогоҳии маънавӣ ва худшиносии миллӣ, инчунин тавсеаи фарҳанги ахлоқии ҷомеа мусоидат мекунад. дар чорабинӣ фармондеҳони қисми ҳарбӣ ҳозиринро бо фарорасии наврӯзи байналмилалӣ табрик намуда таъкид карданд, ки ин ҷашни бостонӣ дар таҳкими ҳисси ифтихори миллӣ, дӯстиву бародарӣ ва ваҳдати сарбозон нақши муҳим дорад. зикр гардид, ки хизматчиёни ҳарбӣ дар баробари иҷрои вазифаи муқаддаси худ, ҳифзи марзу буми ватан, инчунин ба арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёи табиат, рамзи сулҳу дӯстӣ ва оғози зиндагии нав дар фазои тантанавӣ ва рӯҳияи ватандӯстӣ баргузор шуда, ҳайати шахсӣ, афсарону сарбозон дар ин чорабинии фарҳангӣ иштирок намуданд. иштирокдорон бо арҷгузорӣ ба урфу одатҳои ниёгон, анъанаҳои неки аҷдодонамонро инъикос намуданд. чеҳраҳои пур аз фараҳу шодӣ бозгӯ аз он буд, ки онҳо аз ҷаҳонишавии ҷашни миллии тоҷикон, наврӯзи аҷам, ифтихорманду сарбаланд ҳастанд, зеро омадани баҳору наврӯзро ҳам табиат ва ҳам сокинон хеле интизорӣ мекашанд. иди наврӯз аз қадимулайём ҳамчун иди миллӣ ва бостонии мардуми форсу тоҷик маҳсуб ёфта, то ба имрӯз аҳамияти таърихии хешро гум накардааст. унсурҳои фарҳангӣ, арзишҳои маънавӣ ва паёмҳои инсондӯстонаву табиатпарваронаи он аз сарчашма ва манбаъҳои қадимаву бостонӣ оғоз гашта, дар давоми таърихи башарият меҳру муҳаббат ва маҳбубияти худро дар назди қавму миллатҳои ҷаҳон аз даст надодааст. боиси ифтихору сарфарозист, ки бо шарофати истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон наврӯз ҳамчун оини бебаҳои аҷдодии тоҷикон эҳё гардида, ҷиҳати рушди минбаъдии русуми наврӯзӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ заминаи мусоид муҳайё гардид. ин ҷашн воқеан ҳам ҷашни фарҳангии сулҳуофар, пайвандгари наслҳо ва эҳёгари анъанаҳои миллӣ буда, дар ин айём ҳама ба ҳамдигар новобаста аз миллат, дин, нажод, забон ва маҳал суруру шодмонӣ карда, сари хони наврӯзӣ ҷамъ мешаванд. наврӯз, ки аз рӯзи некӯ соли нав мужда мерасонад, ба дили хурду бузург шодиву нишод меорад ва умедҳоро барои боз ҳам ояндаи дурахшон бештар мегардонад. ҳамчунин дастархони наврӯзӣ бо таомҳои миллӣ, аз ҷумла суманак ва шириниҳои гуногун ороста шуда, иштирокчиён аз он баҳра бардоштанд. ин рамзи фаровонӣ ва баракати сол буда, дар байни сарбозон ҳисси ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамдилиро бештар намуд. метавон гуфт, ки наврӯз рамзи дӯстиву рафоқат ва сулҳу амонӣ буда, мардумро бо якдиливу сарҷамӣ ва муттаҳидӣ роҳнамӯ месозад. ҳамин аст, ки бо шарофати сулҳу суботи комил ин ҷашн мақоми байналмилалиро касб намуда, сокинони сайёраро бар сарҷамиву муттаҳидӣ роҳнамӯ месозад. таҷлили наврӯз дар қисмҳои ҳарбӣ бори дигар собит сохт, ки хизматчиёни қувваҳои мусаллаҳи кишвар на танҳо ҳомиёни боэътимоди ватан, балки постдорони анъанаҳои неки миллӣ низ мебошанд. чунин чорабиниҳо барои тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, эҳтиром ба фарҳанг ва арзишҳои миллӣ нақши муассир мегузорад.